ассалому алайкум занҳои азизи меҳрубон. Як вақтое ҳамаи шумо шоҳиден дар як ҷангалзор зиндагӣ мекардам. Ҳеҷ кара намешнохтам. Барои якта духӣ ман компания Faberlic омадагим ки ман якта духӣ қимат гирам. Лекин нигаҳ кунен, якта духӣ не соҳиби чанд қа духӣ шудам. Плюс инаи қадар пуло ҳар як 20 рӯз пас. Бас фикр кардан занҳои азизи меҳрубон, бинависен дар ватсапи мароҳи бизнеса кушоду равшан бе ягон секрет шумода мефаҳмонам, ёрдамтон мекунам. Иншоаллоҳ савобаш да ман мераса. Якҷоя пав хоҳар шуда ба қуллаҳои баланди компания мерасем. ждат мекунам ҳар яктаи шуморо дар командаи худам. духтарои азизи меҳрубон, шумо ҳар яктатон занҳо лоиқи беҳтаринҳоен. ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонем барои шумо махсус фақат чизои туркиро нишон медиҳем. Саркадаги ай курта то дубойкоҳо ҳастанд, иҷада дубойкоҳо ҳастанд, бо ҳастанд, иҷада чӣ меган, кардиган меган, кардигану курткаҳо, курткаҳои фасони туркӣ. барои ҳамин ин дукон ҷош ҳаштум дарвоза дуюм қатор, ҳаштум дарвоза дуюм қатор. рухшона апа суроғ мекунед. ҳаштум дарвоза дуюм қатор. намехоҳед омадем дар қатораш ҳастай. меен ҳамиҷада сеюм ё чорум дукона. ин дукон чӣ надора, бароям нанависен чандум дукона, рақам надора. ҳамин поёнда ки мебинен, поёнда ҳамин номри ҳамин савдогара қачига мезанед, занг мезанед, шуморо встречат мекунам. ё тройка хала дорам, курта бурукашон. баландтар гап зад ки оз биям. хала дорам, курта бурукашон. қати се чиз дорам, тройка ҳайно. ана меам туркията фақат нишон биден. ина марҳамат шумо сар бинен. ё ҳама чизош туркиян фақат. ира чӣ меган апа? номшон чи ҳамё? туника. туникаи туркӣ шумо суроғ карда биден. марҳамат. размершон чанд то чанда мешавад? Стандарт размершон. ин размери ё стандарт астанд. ина иш сияҳ шастае. стандарт яъне ки то 54 пуш 52 пуша мешавад. то 52 пуша. ина касе ки халати турецкӣ суроғ карда биден. Ози аксияшаги распродажа 350 чанд размершон то 60 54 то 60. ё распродажа ай 54 то 60 пуша метавонед ки занг занед апада. нақшон чандияе? 350. инаш 450. иш чанд? 450. 450. иш 350. ай 54 то 60 размершон одамои бузбалада мешавад. то 60 размера. турецкий размера на? ино 800 будан, ҳози арзон кардем 450. нигиношон сваровския. тозаша. тоза материалшон тоза. ино 350 ёра арзон кардем. материалшон шута мебише. ҳамё 500 сума будан, на? ҳамё 500 сума. 500 будан. баъд мехе спортивни ҳаста куртаҳо. расветкоша. нархи ё чанда? ино 350. размершон агарзон. размер ай 46 то 54. 46 то 54 инаи размеро будаса. халато то чандан ё? то 60. 54 то 60. ай 54 пуш то 60 пуша метавонед ки занг бизанед бигиред. спортивни. спортстило куртои спортстил марҳамат. нархшон чанд буде? ино 350. 350. туркӣ тоза 350 сом. ай тарафа гап занед. баъд ин намуд ихел ҳаст. ино 600 сомона. 600 сомон. чӣ ном доран ё чӣ меган ира? инги падоби кардиган да. на. баъд ин двойко ҳаста ёрам турецки 420 сомона ино. 420 сомон турецкий. бурукошон двойка. шута мепушан чишона меша. баъд ин двойко ҳаста куртошон қати кардиган мешавад. размер то чанд? стандарт. ҳамин стандарт то 54 пуша мешавад 56. 54 пушидан. то 56. материалшон чӣ намешавад. исвечам ҳаст. баъд исвечам ҳаст. исвечам ҳаста. материалшон чӣ намешавад. шута мепушан. нархшон як бор дига такрор кунед. нархшон 350. 350 сомон я. ана мера бирем. ин чизе ки шумо мебинед, ё номаш чия ира? Ирам жемпир кардиган бурда. Жемпир кардиган, на? Шанел. Нам базеба. нархи чанд е? Инам 350. 350 сом.
Мехикасион ва тарaf аст. Спортивный куртка 350. Sport stil. Размер шагаб запа. Размер 46 то 52 да. Ай 46 то 52. Меки материалш зуруре, материалш аҷибо. Киса надора? На спорт стила кадоме ки чизи турки суроғ мекардем марҳамат. Миёен 8 дарвоза дуюм рият. Рухшона апа суроғ мекунем. Ам поён да ки телефонора мебинед, телефонои рухшона апа. Марҳамат, атиш суҳбат кунем. Паники курко ҳастай размерашон ай 38 то 50 ҳаста. 38 то 50 ра? Как палто ҳам пӯшида метавонанд, ҳам куртка ҳам пӯшида қиссаҳошон ҳастаи ҳам турецки. Чанда нархи ё? 600 сомон. 600 сомон. Капшон дорад, капшон дорад. Киса дорад. Пӯшчон ягон чин ороиш надорад. Кадоме ки мисол мехоҳем ки бе нигин пӯшен. Марҳамат. Занг мезанин, апам шумода доставка мекунад. Доставка ҳам доред, на? Ҳам Россия дорам, ҳам Тоҷикистон. Ҳам Россия дорад, ҳам Тоҷикистон доставка мекунад чизоша. Ин марҳамат кадоме ки да маъқул мешавад, уҷада болода бо дувойкаҳо доранд. 250 турецки. Ина дувойкаҳои турецки 250 сомонӣ. Ина марҳамат бинед. Ё пад наметана, апа? Ягон чӣ намешидааст? Чанд расидка? Беза. Туника. Кадоме да ина туника дар корай? Туникаш аҷиб буд, фасони зур будай. Туникаи Париж. Балман Париж. Як дона мондаги ё ҳастай? Ин светчам ҳастай ҳаста. Ин цветш бо фасонтар будай. Пештар биёрем. Инҷа камтарак рӯшанӣ сист будааст. Ина марҳамат. чизе ки шумо мебинед Балман Париж. Размершам як бор дига гап занем. Размершон стандарта. Стандарта, Размер надоранд то 52-54 ба ҳазор мепӯшанд. 52-54 нақша гап зан? 350. 350 сомон. Ечене? 350. Марҳамат. Чизе ки ёз шумо омада гирифтан мегирен айҷа, фақат ҳамаш Туркия. Чизе ки мегирен туркӣ. Ягон чизи мисол дига ҷо надорад. Турецкии тоза. Пад наметана гарант хачи. Ям стандарт ая? Нархшон? 350. 350. 350 сомон. Ани ям двойка будастана? Двойка нарх ё чанда? Стандарта ё ҳам 350. 350 сомон. Ин марҳамат бинед. Кошон катиан двойка. Бурукошон қайд будастан. Кудёшан. Я бор дига такрор мекунам ҷои апама 8 дарвоза мебиен дуюм қатор апам да пешакӣ занг мезанем шуморо встречат мекунам ай наи двойкаи нахели аҷеб буд о поёниш курта двойка я Не, куртаи холи. Куртаи холи поёниш вообще дига хел заг нархи чанда апа 450. 450 сомон материалшонам аҷеб буд даст боқи сарбаланд обод бошен видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед касе ки дар канал подписатсия кардаги нест марҳамат подписатсия кунад худоҳофиз